медали нуқраи паҳлавони маъруфи кишвар Беҳрӯз Хоҷазода ягона дастоварди мунтахаби кишвар дар мусобиқаи байналмилалии ҷудо Гран-при Тошкан гардид. Мусобиқаи мазкур аз 20 то 22 сентябр дар пойтахти Ҷумҳурии Ӯзбекистон бо иштироки 418 варзишгар аз 69 давлати дунё доир гашт. паҳлавони шинохтаи мамлакат Беҳрӯз Хоҷазода дар вазни 73 килограмм дар татами шаҳри Тошкан ҷилои ҳунар кард. ӯ дар даври аввал озод буд, дар даври дуюм бар муқобили ҷудочии рус Евгений Прокопсюк ба майдон баромад. дар ин рақобат вақте асосӣ ғолибро муайян накард. паҳлавони мо дар Golden Score тавонист як партофти хуб анҷом диҳад ки он иппон баҳогузорӣ шуд. дар рақобати дуюмаш Беҳрӯз Хоҷазода бо Эрик Ҳам аз Британияи Кабир қувва озмуд. дар ин сабқат ҳам ӯ тавонист рақибро сарафканда созад. барои рохати марҳилаи нимниҳоӣ Беҳрӯз Хоҷазода бо намояндаи Қазоқистон Жансей Смагулов майдондорӣ намуд. рақиби навбатиам ба зурӯ бозӯи варзишгари тоҷик тоб оварда натавонист. Жансей Смагуловро ҳам Беҳрӯз бо натиҷаи баланд мағлуб намуд. дар даври нимниҳоӣ ҳарифи Беҳрӯз Хоҷазода варзишгари Шветсия Макиас Томи буд. ин вохӯрӣ ки қадами охирин барои рохати финалӣ ба ҳисоб мерафт, варзишгари тоҷик бо чусту чолокӣ имтиёзи заруриро ба даст оварда роҳи худро ба даври ниҳоӣ ҳамвор сохт. барои дарёфти унвони қаҳрамонӣ Беҳрӯз Хоҷазода бо Ҳикматулло Тураев аз Ӯзбекистон рақобат кард. паҳлавони мо дар вақти асосии вохӯрӣ бисёрам гӯштини хуб гирифта, бо як партофти олӣ ки доварон ва зари баҳогузорӣ намуданд пешсаф гардид. аммо 3 сония мондан то анҷоми рақобат варзишгари мизбон Ҳикматулло Тураев тавонист таносубро барқарор созад. ҳамин тариқ дар Golden Score Беҳрӯз аз дарёфти медали тилло маҳрум шуд. ин аввалин ва охирин медали нуқраи Гран-при Тошкан барои мунтахаби Тоҷикистон дар соли равон ба ҳисоб рафт, зеро дигар паҳлавонони мамлакат аз дарёфти медалҳо бенасиб монданд. ғолиби вазни 73 килограмм Ҳикматулло Тураев паҳлавони дигари кишвар Соҳон Маҳмадбековро дар рақобати аввали худ мағлуб намуд. ҳамчунин дар ин рӯз Акмал Муродов Садрбоев дар вазни 81 килограмм дар даври аввал аз ҳарифонашон шикаст хӯрданд. рӯзи аввали мусобиқа низ барои варзишгарони мо бобарор набуд. дар қуввозмоиҳои вазнҳои 60 ва 66 килограмм се варзишгари мо Муҳаммад Маҳмадиев, Шаҳбоз Саидаброров ва Ёқубҷон Боқиев баромад карданд, вале аз медал маҳрум монданд. натиҷаи беҳтарро Муҳаммад нишон дод. ӯ дар ду давр бар варзишгарони Ҳиндустон ва Украина пирӯз шуд, вале дар чоракфинал аз варзишгари мизбон Диёрбек Орозбоев ва дар қуввозмоии тасаллубахш аз намояндаи Тайпей Чин Юнг Вей Янг мағлуб гардид ва ҷойи ҳафтумро ишғол намуд. дар рӯзи охирини мусобиқа низ 5 варзишгари маъруфи мо дар вазнҳои 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм Кумронишоҳи Стопирён, Саидҷалол Саидов, Шарифҷон Назриев, Темур Раимов ва Шакармамад Мирмамадов гӯштин гирифтанд. аз миёни онҳо танҳо Темур Раимов барои касби медал имкони бештар дошт. Темур дар даври якум бо Ричард Сипоч аз Венгрия хувозмуда ӯро шикаст дод. баъдан бар муқобили намояндаи Ӯзбекистон Шорух Бахтиёров ба татами баромад. дар ин майдондорӣ ҳам варзишгари мо ғалабаи худро таъмин сохт. аммо дар даври сеюм Темур Раимов ва Стефан Ҳеҷвӣ аз Австрия мағлуб шуда дар рақобати тасаллубахш намояндаи Британияи Кабир Кристофер Шерингтонро мағлуб намуд. дар мубориза барои ҷойи сеюм Темур Раимов аз варзишгари Украина Хамо Якив шикаст хӯрд ва ҷойи панҷумро ишғол кард. Кумронишоҳи Стопирён дар вохӯри аввалаш аз намояндаи Қирғизистон Ерлан Шеров, Шарифҷон Назриев аз паҳлавони мизбон Муҳаммад Карим Хуррамов ва Шакармамад Мирмамадов аз варзишгари рус Руслан Шаҳбозов шикаст хӯрданд. Саидҷалол Саидов дар даври якум бар намояндаи Чили Томас Брисено дастболо шуд, вале дар рақобати дуюм аз Виктор Деменянко мағлуб гашт. ҳамин тариқ мунтахаби Тоҷикистон оид ба ҷудо ки дар ҳайати 12 тан варзишгар дар Гран-при Тошкан 2019 иштирок дошт, бо як медали нуқраи Беҳрӯз Хоҷазода вазни навои панҷум ва ҳафтуми Темур Раимов ва Муҳаммад Маҳмадиев дар ҷойи 12-уми ҷадвали натиҷаҳо мавқеъ гирифт.